Ана ина бинед, яъне фақат тоҷикои худамона границаи Қазоқистон намондаистанд. Ҳамаш тоҷика очрада истод 3 сутка боз. Ана ин қазоқан, ана қазоқан, қирғизан, ана узбекҳоро ҳамая ҷавоб додаистанд, пропускать кардастанд. Фақат тоҷик бояд 3 сутка бояд ҳаминҷа даистад, баъд 3 суткада панҷта мошин ҷавоб диҳад. Вот маштаки на Казахстан. Легковые. Три-четыре ряда, бардак, сигналит там что-то перед шлагбаумом. Мы теперь из-за них вон выехать не можем.